салому алайкум варахматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали. ҳамое ки 18 паҳнишайку бародаро. ина бародаро гаштои фурӯшӣ сирош нафрохт. ина бародаро нархи мехча дар ҳоҷи шариф бозори ҳоҷи садакан. ишам килош иёш 120 так. ина бародаро камари нав камар харидем. ина бародаро нархи. салому алайкум варахматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. ина бародаро имрӯз бо тахта харидем. нархи тахтара гап мезанем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва ҳам дастгирии худро фаромӯш накунед. дар видео лайкем бо бигира биҷаке видеои моро падилица кунед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо беҳтарин видеоҳо кунем. ина бародаро иё итаришу 11 итаришу 2.5 як нафаҳмидам ёша донаша 70 сомон харидем. 70 сомон 6 метр. 6 метрш мегана ки мумкин 5-80 боша. аниқ ё барои кришаҳан. барои кришаҳан бародаро 6 метри. ёш барои бари криша. ёшам хай барои ҳамо бародаро. баъд ина ё ҳамое ки 18 паҳнишайку бародаро. мо 95 гирифтем. ҳозир як донаш 6 метра 110 сомонай. як донаш 110 сомон 6 метр 18. 18 мегане ки 17. ина ҳам имрӯз мо иёро нав харидем. ми ози камера кайсем бародаро. ами нав гирифтан овардан акира дертар мепартоем. чунки интернет мусистарай дертар мепартоемаш. нав материалои заряд қатӣ ҳами гирифтан овардан мондан шу бирафтан. ами 6 метро ё барои кришаҳан. ина нархи наво акай иброҳим агар ки тамошо кайса бошӣ инам ё мегуфтагита бахшиш ака наметунам бози рости гапам кори дорам кришазанӣ ва мақсад корубор бисёрай. ба ҳамон хотир наметунам рафта бозор боздам канал ман видео напартесам. ба ҳамон хотир мо нав падарам харид овард аз бозори ҳоҷи шариф. камера кием ина баҳри шумо пешкаш мекунем иншоалло. ина ё 6 метра 11 фаҳмиш дурӯзиш 6 метр. ина нархи наво бародаро 6 метр 70 сомон нархаш. ина бародаро гаштои фурӯшӣ сирош нафрохта меша 1500. 1500 ё 2000 ё 1500 ам тари рости гап ҳисоб шукаги нестем барои фурӯшан. мақсад касоне ки маъқулай 14 дасти 14 дасти нархша 40 дирам. мо айҷа хидмон бор мекунем бародаро. фақат хитон мебарем мефурӯрем. нархиш 40 дирам. ина ғаштои тайёр ё 1500 ё 2000 тақрибан. рақамҳои телефон 919 740405 занг занед бо савдо мешавад. ё 1500 ё 2000 бародаро. ғаштои хидмонрехтагиянд ба қувват 14 дасти. бахшиш бародаро мо 14 дасти гуфтем. хай як бурга чен кунем. 10 сантиметр итаришай бародаро. паҳмиш 10 сантиметр дурӯзиш 30 сантиметр итариш 14 сантиметр. 14 дасти ай бародаро. нархиш 40 дирам. бо хай айҷа хидмон бор мекунем ака дига савдо намешава.
касоне ки харидорӣ ба рақамҳои болои камбуда занг занед. айҷа мо худмон бор мекунем, шумо фақат мебаред хитон мефуроред. марҳамат занг занед бародаро, бо муомила мумкин муомила шава. хай айҷа худмон бор мекунем, ҳамиқа муомила мешава. шумо фақат ҳами мошина роӣ мекунем, мо худмон бор мекунем, хитон мебарем мефурорем. ина ҳами ғишто муддаи хона чиндагием. ҳами ғишто муддаи хона чиндагием. ина бародарон, нархи мехча дар ҳоҷишариф, бозори ҳоҷишариф килош 12 сомон. иё мехчаҳои 70-кан. ана иёш 100-кан. ишам килош 12 сомон. ва иёш 120-так. иё 120-кан. иёрам килош 12 сомон. нархи мехча. иёш 100-так, 120-так, иш 70-так бародарон. килош 12 сомон дар бозори ҳоҷи шариф. мехча. нархи мехча. нав харидем, чун хонаро скайсем. хака аз сабаби коро бисёран камеракунӣ нарафтаисем, ҳаматон бахшиш. чизе ки ҳама харидаисем, нарх навора баҳри шумо иншоалло ина пешкаш кардаисам. ина бародаро, кӯмири нав кӯмир харидем. кӯмири камаро 140 дирҳамӣ. 140 дирҳам кӯмир. камаро 140 дирҳам килош. اینجا 1 تن 100 کیلوه. اینا برادران نرخی دارو مچاوین نیتر امافوز سلیتر نیتر امافوز 220 сом диташ селитрай 170 мачавинам 170 сомон. нархи дору нав харидем овардем. нархша бифаҳмед бародарон. нитра амафос 220 сом, селитр мачавин 170 сомонӣ.